салому дуруд ба мухлисони барселона ва канали БАРСЕЛОНА. барселона омода аст ки бораи трансфери рафиня наздики 50 миллион евро ба дастаи Лидс пешниҳод намояд. ҳамлагари барселона Ояндаи ГРИЗМАНН ки ба дастаи Атлетико ба иҷора дода шудааст, аз ҷониби Атлетико харида намешавад. Президенти барселона Жоан Лапорта дар мусоҳибаи худ бо рӯзноманигорон иброз намуд ки кай ва дар кадом ҳолат мехоҳад ки Месси бо либоси варзишии барселона бори дигар ба майдон барояд. шакли пурраи ин хабарҳоро дар видеои имрӯза бароятон шаҳр медиҳем. аз шумо мисли ҳар вақта лайк, комментария ва дар канал обуна шудан аз мо бошад видеои нав тайёр кардан. акун дар ягон ҷо ба азур шунед, мо бошад сар мекунем. дӯстон, сарпарасти видеои мо ширкати 1x мебошад. дар он ҷо вақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия надоранд метавонанд дар аввалин пардохт бо промокоди БАРСЕЛОНА соҳиби $100 бонус гарданд. ссилкаи бози дар комментария. ба ҳама муваффақият. барселона тасмим гирифтааст ки ба дастаи Лидс Юнайтеди Англия барои трансфери футболбозаш Рафиня дархост равона намуда, дар он 40 миллион евро ва боз 10 миллион еврои дигар ҳамчун мукофотпулиҳои иловагӣ дар оянда пешниҳод кунад. Лидс талаб намудааст ки на камтар аз 50 миллион евро барои трансфери Рафиня пешниҳод карда шавад. барселона ҳоло роҳи шитобро интихоб накардааст ва то охири мавсим интизор мешавад ки дастаи Лидс дар ҷадвали Премер Лигаи Англия ҷои чандумро ишғол менамояд. зеро дар сурати аз Премер Лига афтодани Лидс барселона метавонад бар ивази 25 миллион евро гузариши Рафиняро амалӣ намояд. мақсади барселона ин аст ки ягон еврои зиёдатӣ аз 40 ҷамъи 10 миллион еврои пешниҳодшуда сарф накунад. ба замми ин каталониё умедворанд ки Деко агенти Рафиня ба ҳайати директорони Лидс фишор меоварад ва онҳоро маҷбур месозад ки сари мези музокирот бо намояндагони барселона нишинанд, ҳарчанд ки аз Барса дида пешниҳодҳои беҳтаре аз дигар дастаҳои Аврупо дар даст доранд. муҳимтар аз ҳама он аст ки худи Рафиня хоҳиши дар барселона бозӣ карданро дорад. Фабрицио Романо гуфтааст ки дар шартномаи Рафиня ягон ҷубронпулӣ ба маблағи 75 миллион евро барои Лидс вуҷуд надорад ва танҳо дар сурати ба чемпионшип афтодани Лидс дигар дастҳо метавонанд Рафиняро бар ивази 25 миллион евро ба имзо расонанд. барселона дар нақша дорад ки Рафиняро бар ивази дигар футболбозонаш бе ягон маблағи иловагӣ ба даст орад. ба фикри шумо дӯстон, кадом вариант беҳтар аст? аз ҳозир Рафиняро ба имзо расонанд ё ин ки охири мавсимро интизор шаванд? дастаи Атлетико Мадрид нақшаҳояшро барои мавсими оянда омода намуда истодааст ва онҳо тасмим гирифтанд ки ҳамлагари барселона Ояндаи ГРИЗМАННро баъди ин мавсим харидорӣ накунанд. мувофиқи қарордоди барселона ва Атлетико, иҷораи Гризманн ба таври автоматӣ боз барои як соли дигар идома меёбад. агар Антуан дар бештар аз 50% бозиҳои мавсими имсола иштирок намояд ва шумори бозиҳои ӯ аллакай барзиёд иҷро шудааст. ба ҳамин хотир Атлетико маҷбур нест ки дар ҳамин мавсим 40 миллион евро ба Барса пардохт кунад, зеро ин банд танҳо дар мавсими дуюми Гризманн фаъол мегардад, ба шарте ки соли оянда ҳам Гризманн иштирокчии бештар аз 50% бозиҳои Атлетико гардад. Атлетико пурра ба Гризманн эътимод дорад ва ӯро футболбози калидии худ дар мавсими оянда мешуморанд. онҳо дар ҳар замон метавонанд ки банди хариди ӯро бар ивази 40 миллион евро фаъол намоянд, аммо Атлетико нақша дорад ки боз як соли дигар иҷораи ӯро давом диҳад. иҷораи Гризманнро давом додани Атлетико ба Барса зарар намерасонад, зеро дар як мавсими иҷораи Антуан Атлетико 10 миллион евро ба Барселона медиҳад. илова бар ин, Лапорта иброз намуд ки Жоао Феликс ба ӯ бисёр маъқул аст ва варианти иваз кардани Феликсро бо Гризманн Атлетико дар гузашта рад карда буд. шояд дар мавсими оянда бар ивази Гризманн Феликсро гирифта тавонад. шумо дар ин бора чӣ фикр доред? Президенти Барселона Жоан Лапорта дар мусоҳибаи худ бо рӯзноманигорон иброз намуд ки ман дар бораи баргаштани Месси ба Барселона ягон маълумот надорам. на Месси ва на наздиконаш доираи ин масъала бо ман ба алоқа набаромадаанд. аз ҷониби мо низ ягон маротиба масъалаи баргардонидани ӯ бардошта нашудааст. айни замон Месси футболбози ПСЖ аст ва ҳамин кофист. ман намехостам ки Месси Барселонаро тарк намояд, аммо Барселона болотар аз ҳама футболбозон аст. ба ҳар ҳол ман мехоҳам ки Месси ҳангоми кушодашавии майдони нави Камно бо мо бошад ва дар бозии рафиқонае ки моҳи майи соли ҷорӣ бар зидди Манчестер Сити ба шарофати Хуан Карлос Унсеа баргузор мегардад, аз ҷониби Барселона бозӣ кунад, гуфт Лапорта.
барса айни замон такя ба футболбозони ҷавон дорад ва лоиҳаи барса барои чандин соли оянда сохта шудааст. Шумо дар бораи гуфтаҳои Лапорта чӣ фикр доред? Оё дуруст аст ки Мессиро барнагардонем ё ин ки не? ҳатман фикрҳои худро дар ин бора дар комментария нависед. Ин барои мо хеле муҳим аст. дар ҳамон ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барса ТВ-ро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо, пешравии мо. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бачаҳо, то боздид.